ассалому алайкум дӯстони азиз, умедворам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. Имрӯза влогро оғоз мекунем аз пухтани хӯроки нисфирӯзӣ. Ман гречка кардам дӯстон, ҳати гӯшти мурғ беҳад ба мазза омад. Камтарак гӯшти мурғам гирифта кубик реза карда жарид мекунем. Ана сурхча мешавад, обаш мебурад, обаша худаш ба кашида мегирад, баъд пиёз меандозем дӯстони азиз. Ана баъд дигар маҳсулотро меандозем, сабзӣ меандозем, ваям мулоим шуд, баъд помидор бо меистад, баъд об андохта болоша маҳкам карда мемонем ки камтар ҷӯшад. Обычно дӯстони азиз ман кадом авқоте ки накунам, ман авқотое ки бе об, ранги лагман, гречка, макарон, обаш қариб ки 1 соат, 1.5 соат меҷӯшад, ам хушрӯ ҷӯшид, баъд амон авқот ба мазза мешавад. Гуфтанӣ будам ки раҳмат ба ҳамаи подписчикони ман дӯстон, барои дастгирӣ беҳад миннатдор ҳастам, барои комментҳои хубатон. Ман боз старатсия мекунам ки ҳаракат мекунам ки барои шумо влогҳои беҳтарин дар оянда тайёр кунам. Раҳмат ки тамошо мекунед, бо ютуб канали ман ҳастед. Насиб бошад духтарчам калон шавад, бо духтарчам кати влогҳои беҳтарин мекунем. Ҳозираш ба фақат ҳозир домашний влог, чунки ҳозир ман дар декрет ҳастам, барои ҳамин влоги хонагӣ шуда меистад. Ана боз дӯстони азиз, оиди реклама гуфтагӣ будам, рекламам скидка буд, тамом шуд. Беҳад бисёр кас навистанд. Раҳмати калон ки ман ба бовар мекунед, аз ман реклама мегиред. Ман ҳаракат мекунам ки баҳри шумо рекламаҳои хуб тайёр кунам худам дӯстон. Инҷо бошад боз тамошо кунед, бо влоги ман монед, бо гап мезанем. дӯстони азиз, ҳамаи шуморо боз бо ширкати Faberlic шинос мекунам. Рақамҳои апай менеҷерро дар рӯи экран гузоштам. Марҳамат дӯстон, ҳамаи продуксияшон ҳозир скидка рафта истодааст. Ки чизе ки мехарад, духи, средстваҳо барои кухня, посуда шустан, ҳама чӣ доранд, кремҳо, духиҳои беҳтарин, метавонед аз Faberlic харидорӣ кунед дӯстони азиз. Ва касоне ки мехоҳанд занҳои хонашин кор кунанд, ба апай менеҷер нависанд, корро бе пул, бе ҳичи ёд метиҳанд ба шумо. Регистратсияшам бепул аст дӯстони азиз. Марҳамат дароед, кор кунед. Апай менеҷер директор шудагӣ ҳастанд ҳозир. ҳамаи корро, ҳамаи анамо сирри корро нағз зака карда барои яъне новичокҳо, барои одамоне ки нав акнун регистратсия мешаванд, хушрӯ карда мефаҳмонанд ва апай менеҷер ваъда медиҳанд ки дар рӯзҳои наздик боз шумо ойликҳои баландро ба даст меоред.
ана инҷа бошад дӯстони азиз, картошка гӯшт пухтани ман ранги соус мулоим карда ба мо ҳамаи ҳамон сабзавотое ки шумо доред метавонед истифода баред. Гӯштро якум меандозем, баъд камтарак жарид мекунем, обаш мебурад. Ман болоша пӯшида мемонам як 15-20 минут ба обаш мебурад камтар, баъд пиёза меандозам. Баъд бо пиёзкати меистад дӯстон, як 30 минут меистад, обаш мебурад камон гӯшткати пиёза. Обаша бояд кашида гирад. Баъд дигар ваёма сабзавотома меандозам. Дар ҳамин маврид гӯшти мо беҳад мулоим мешавад дӯстон. Агар ҳам хел жарид карда дигар сабзавотое андозему ва буғ ба паземам, онқадар мулоим намешавад. чени ҳозир хел ман пухсудам. Ана ҳамин хел пазе беҳад нағз мулоим мешавад дӯстони азиз. ана дӯстони азиз, дар наздикии духтарчаи ман Насиб иншаллаҳ 5 моҳа мешавад. Мехостам ки ягон хел бенто тортик заказ кунам. ҳозир аз саҳифаи Instagram як намуд пижамаи Pinterest астку, хамхалин заказ карда будам. Мехоҳам ранги ҳамон формаи пижамаш тортик заказ карда фотосессия кунам. вақте ки пеш ёштар будам, фақат хел орзу доштам ки агар ки дар оянда духтарчам шавад, анамхалин фотосессияҳо мекунам ҳар моҳ. худоба шукр ки ба орзуям расидам. ҳазор бор шукр. Анакун ҳамина фикр карда истодам ки чӣ халин тортик заказ карда Зинураҷонба фотосессия кунам. Баъд калон шавад, Насиб мебинад. Инам ранги на памят бурим меистад ҳамин суратҳо. Ман худам ба ҳамхалин чизо маъқул дӯстон, ҳамхалин чизои беҳад нағз мебинам. Украшения, либосчаҳо, фасон, хонаи фасон кардан, худама фасон кардан, духтарчама фасон кардан, ҳамхалин чизои беҳад сахт нағз мебинам. Инам ранги искусства мегӯн ку. ана инҷа ба дӯстон бинед, помидора ки андохтам камтар намак меандозаму як бор аралаш карда баъд картошкая меандозем. Баъд баъди картошка андохтан ман чи райҳони қоқ кардагӣ ҳастку, хамхалин магазинӣ гирифта мерезам болоям ба. ана баъд ним стаканча оби ҷӯшидагия рехта болоша пӯшида як сахт медӯшад, баъд як ба мемонам плитая. Амин як ба мемонам меистад то 1 соат дада, амин вобаста ба шумои плитатон ё газатон. Баъд мекушам, мебинам мулоим бошад, значит пухтааст. Беҳад як таоми бамазза дӯстон. Метавонед ҳар гуна зелен андозед дарунаш, ба райҳони свежишам андозед мешавад. Беҳад бамазза мешавад. Амин авқотои вая мулоим, хушрӯ, пухтагӣ, ҳар намуд овушкати сабзавот будагия беҳад нағз мебинам дӯстони азиз. Анамин буд имрӯзангии як влогчаи мо. касоне ки подписатсия кардагӣ не, аз шумо хоҳиш мекунам подписатсия кунед, лайк монед, комментариё гузоред. ҳамаша мехонам дӯстон, аз ҳамаи шумо миннатдор ҳастам. То влогҳои дигар хайр.